расман муҳориба дар вазни 61 кг байни Коди Гарбранд бо рекорди 13.5 ва Марио Баутиста бо рекорди 12.2 рӯзи 19 август дар турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунен. Мо боша оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаен доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. чемпиони пешинаи вазни ним сабуки UFC Макс Холлоуей гуфт ки бо чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Конор Макгрегор реванш гузаронидан мехоҳад ва Конор ба ӯ ҷавоб дод. биён оғоз мекунем аз суханҳои Холлоуей. ма бо Конор ҷангидан мехостум, чунки дар вазни ним сабук ма ягона шахсе будам ки бо ӯ тамоми 3 раунд ҷангидам ва ӯ дар муҳориба зидди ма бо қарори доваро ғолиб шуд. ман медонам ки ӯ нияти баргаштан дорад ва ма фикр мекунам ки муҳорибаи мо бо ӯ муҳорибаи хеле шавқовар ва дурахшон мешавад. ин муҳориба дар бисёр саволҳо ҷавоб медиҳад, чунки ҳозир мо тамоман дигар ҷанговарем ва ма тайёрам ки дар дилхоҳ вазн бо ӯ муҳориба гузаронам. вазни ним сабук, сабук ё ин ки ним миёна барои ман фарқ надорад, гуфтааст Холлоуей. ва Конор Макгрегор дар ин суханҳои Макс Холлоуей чунин ҷавоб дод: ман ягон вақт ба нафақа намебарам. барои ҳамин мо аниқ бо ту вомехӯрем дӯстам, навиштааст Макгрегор. хотиррасон мекунем ки Конор Макгрегор ва Макс Холлоуей моҳи августи соли 2013 дар вазни ним сабук муҳориба гузаронида буданд ва дар ҳамон муҳориба Конор Макгрегор бо қарори доваро ғалаба ба даст оварда буд ва баъд ҳардуи онҳо чемпион шуданд. Конор аввал дар вазни ним сабук ва баъд дар вазни сабук, а Холлоуей бошад дар вазни ним сабук. ва акнун чӣ гуна ки мебинем баъд аз 10 сол Макс Холлоуей реванш гирифтан мехоҳад. ҷангори вазни сабуки UFC Пэди Пимблейд оиди дигар ташкилотҳои муҳорибаҳои омехта фикрашро баён кард. ман мефаҳмам ки бисёри ҷангоҳаро худи ҳозир дар PFL ва Bellator баромад мекунанд, аммо ман фикр мекунам ки аз 100% 99% ҷангоҳарони MMA орзу мекунанд ки дар UFC баромад кунанд. ягон ҷангоҳар саҳар аз хоб хеста намегӯяд: ман орзу мекунам ки дар ташкилоти Bellator баромад кунам. ҳамчунин ин суханҳоро оиди PFL намегӯянд. ягона сабабе ки ҷангоҳаро ба ташкилоти PFL мераванд дар он аст ки онҳо дар он ҷо имконият доранд ки зидди рақибони суст ба муҳориба баромада барои $1 миллион муҳориба гузаронанд, гуфтааст Пимблейд. дӯстон, шумо бо суханҳои Пэди Пимблейд розӣ ҳастен ё не? метавонед фикротонро нависен. шахсан ман бо ин суханҳои Пимблейд розиам. фикр мекунам ки зиёди ҷангоҳарони MMA орзу мекунанд ки маҳз дар ташкилоти UFC баромад кунанд. хотиррасон мекунем ки Пэди Пимблейд пеш аз оне ки бо UFC шартнома баст дар ташкилоти Cage Warriors баромад мекард ки дар он ҷо ӯ дар ду вазн, вазни ним сабук ва сабук чемпион шуда буд. худи ҳозир боша Пэди Пимблейд баъди ҷарроҳии пои худро барқарор карда истодааст ва ният дорад ки то охирҳои сол ба октагон баргардад. сеюм рақами рейтинги вазни сабуки UFC Ҷейсон Гейҷи гуфт ки аз муҳориба зидди Дастин Порье дида хубтараш бо Ислам Махачев меҷангидум. оё ма бо Порье ҷангидан мехоҳам ё не? ма хубтараш бо Ислам Махачев меҷангидум. пеш аз оне ки ма дар шартномаи муҳориба бо Рафаэл Физиев имзо мемондам, роҳбарони UFC аз ман пурсиданд ки оё ма дар шоу The Ultimate Fighter бо Дастин Порье иштирок кардан мехоҳам ё не? аммо Порье отказ кард ва ма ӯро барои ин кор гунаҳгор намекунам. ман низ дар ҷои ӯ отказ мекардам. вақте ки ту ин қадар пули бисёр дорӣ, онҳо ба ту $80,000 медиҳанд то ин ки ту 6 ҳафта аз оилаи худ дур шавӣ ва дар он ҷо ҳамчун мураббӣ кор кунӣ, гуфтааст Гейҷи. хотиррасон мекунем ки айни замон ҳам Гейҷи, ҳам Порье ва ҳам Ислам Махачев берақибанд ва ма фикр мекунем ки UFC муҳорибаи Бенил Дарюш ва Чарлз Оливейраро интизоранд то ин ки аз байни ин ҷангоҳарон рақиби навбатии Ислам Махачевро интихоб кунанд. худи шумо дӯстон, аз байни ин 4 ҷангоҳар кадомашро рақиби навбатии Ислам Махачев дидан мехостен? метавонед фикротонро нависен. ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид хонободу сарбаланд бошен.